президенти Русия Владимир Путин мегӯяд, кишвараш ба Беларус $100 миллион қарзи иловагӣ хоҳад дод. ҳамчунон Путин меафзояд, ӯ ва раҳбари Беларус ба ташкили бозори ягонаи гази табиӣ мувофиқат кардаанд. рӯзи 9 сентябр баъди музокироти 3 соата дар Москав, Путин ва Александр Лукашенко аз додани ҷавоб ба суоли ташкили давлати ягона худдорӣ карданд. 20 сол инҷониб Русия ва Беларус бо ҳадафи ташкили давлати муттаҳид бо низоми сиёсӣ ва иқтисодии ягона музокирот пеш мебаранд. Лукашенко меафзояд, ки эҳтимол санадҳои марбут бо ташкили конфедератсия, яъне иттиҳоди ду давлат то охири моҳи октябр ба имзо мерасад. Президенти Русия мегӯяд, баъди нооромиҳои марбут бо интихоботи президентии соли 2020 вазъ дар Беларус устувор аст. ӯ таъкид кард, ки то охири соли оянда Русия ба Беларус ба маблағи $640 миллион қарз медиҳад. Ба қавли Путин, ҳар гуна маҳдудият дар равоҳои ҳавои миёни ду кишвар рафъ мешавад. Бар илова, нархи гази табиӣ барои Беларус то охири соли оянда боло нахоҳад рафт. баъди музокироти тӯлонӣ мо мувофиқат кардем, ки дар масъалаи гази табиӣ мавқеи барои ҳар ду ҷониб қобили қабул ихтиёр намоем. то охири соли 2022 нархи газ барои Беларус дар мизони ҳозираш боқӣ мемонад. феълан дар бозори ҷаҳонӣ қимати гази табиӣ рӯ ба афзоиш аст ва ин иқдоми Москав ба Минск нафъи зиёд меорад. дар масъалаи пули ягонаи Русия ва Беларус ҳарфе гуфта нашуд. пули ягона дар давлати муттаҳид ба таври амалӣ истиқлоли Беларусро аз байн мебарад ва аз ин рӯ Лукашенко солҳост, ки ба ин иқдом мухолифати ҷиддӣ нишон медиҳад.